нарулипсортнизов р русия як бори дигар муносибати беэътиноӣ худро нисбати сокинони кишварҳои узви иттиҳоди иқтисодии авруосиё нишон медиҳад акнун муҳоҷирони меҳнатӣ аз кишварҳои узви иттиҳоди иқтисодии авруосиё ки бешартномаи меҳнатӣ дар русия кору фаъолият мекунанд бо хориҷ кардан аз кишвари русия таҳдид карда мешаванд ғайр аз шаҳрвандони беларус вазорати корҳои дохилии федератсияи русия пешниҳод кард ки ба кодекси федератсияи русия оиди ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ аз ҷумла кору фаъолияти бешартномаи меҳнатӣ бо ҷарима ба маблағи аз 2т500 рубл ё ин ки бо хориҷ кардан аз кишвари русия тағйирот дароварда шавад барои шахсони мансабдор ҷарима ба маблағи аз б5з то5 азор рубл ва барои шахсони ҳуқуқӣ ҷарима ба маблағи аз 25азт800 зр рубл ё ин ки боздошти фаъолият аз ч шабонарӯз то 90 шабонарӯз дар назар дошта шудааст инчунин хориҷон ва шахсоне ки шаҳрвандӣ надоранд агар дар варақаи муҳоҷиратӣ мақсади ворид шуданашон кору фаъолият набошад ҷалб намудани онҳо барои кору фаъолият манъ карда мешавад чунин пешниҳоди сахтгири хос барои шаҳрвандони кишварҳои узви иттиҳоди иқтисодии авруосиё буда барои шаҳрвандони дигар давлатҳо чорабиниҳои дар боло зикршуда алҳол татбиқ шуда истодааст ёдовар мешавем ки муҳоҷирони меҳнатӣ аз кишварҳои арманистон қирғизистон қазоқистон русия ва беларус ки иштирокчиёни иттиҳоди иқтисодии авруосиё ҳастанд дар минтақаи кишварҳои узви иттиҳоди иқтисодии авруосиё аз гирифтани иҷозатнома оиди кору фаъолият озоданд бо вуҷуди ин масъулияти набудани чунин ҳуҷҷат танҳо дар соҳаи кору фаъолият дар қонунгузорӣ баррасӣ шуда буд на ин ки дар соҳаи муҳоҷиратӣ коршиносон қайд мекунанд ки русия иттиҳоди иқтисодии авруосиёро ҳамчун мулӯҳ барои пайдо кардани мафҳуми мусбӣ оиди иттиҳод дар зеҳни мардуми осиёи миёна алалхусус дар зеҳни муҳоҷирони меҳнатӣ истифода бурд ҳамаи ин бо роҳи бардурӯғ осонгардонии шароити ворид шудани муҳоҷирони меҳнатӣ ба минтақаи русия карда шуд